Ассалому алейкум дӯстони азиз, худовани габони ҳар як қадами шумо шо. Аввалаш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед дӯстон. Худован аз шумо розӣ бошад. Бародарони меҳрубон, ҳамин компания ки Ҳоҷи Расул мо хати шумо як борга реклама карда будем, гоҳ-гоҳ видеоша мепартоем. Масъалаи борое ки аз Москва ба Тоҷикистон мебара, ай Москва, пад Москва. Ҳозир мегӯм чӣ хел ай пад Москва меёра ба иҷа. Дӯстони меҳрубон, боро арзун килош чанд сомон шумода? 50 рубл. 50 рубл килограмм. 50 рубл килограммаш мақсад ҳамин Москва ки гирифт то ҳамун ноҳияҳо мебара. Ноҳияи Рашт, Қурған, Кӯйбеш, Уяли, тарафи Ваҳдат, бо тарафи ҷои устунаш Колхозобод, Молхозобод, ҳамаи короче ҳамин ноҳияҳоро мебаранд дӯстони меҳрубон. Ба дарои хунатон ҳар як шаҳра дӯстони меҳрубон ба ҳамун районошо мебара. Ба мисол мегӯем ҳамин ноҳияи Рашта ба ҳамун Ғарма мебараш, ба райони ҳамун Ғарма мебара. ай ҳамҷа меё палуша чӣ мекунӣ ай ҳар автостансияҳои худчун. Ба ҳам хотири дӯстони меҳрубон рақамаи дори экран суҳбат кине, занг зане ин тарафа нишон битӣ. Боро кардагиян ина бояд ҳозир бор полни будиш кина ина мошиниш полни бурай пур кардагия бояд бигирам баранаш. Аки ина дигариш бояд пур мекунам. Ман гуфтам ки пурш накунем, мақсад биёяд бибинам маъни мо истодан. Чӣ намуд боре доре меран аз ноҳиё аз ҳамон қишлоқҳои худтон пад Москва бошад. То чанд килоро бошад ки ай чиёш мегиред? 100-150 кило бола. Ай 100-150 килограмм бошад. То ай пад Москва то ҷора чанд километр дур меред? Москва пад Москва. Ай Москва пад Москва меред худтон. Инаи газелошон дӯстони меҳрубон. Қарор доранд дар бозори Мандарин. Бозори Мандарин ки дар тарафи Шолково, ҳаматон медонед метрои Шолково. Ина мошиношон худшон меян мегиранд, боротона мегиранд, ба ҳамон бача ба ҳамҷара мегиранд меёранд. 100-150 агар як мисол меге 50 килограмм дошта бошанд, 40 килограмм бага биё бараш, баъд чанд су платит мекунанд? Дастафкаш хавай мекунед ёки папути менависед ҳам тараф ки рафтан мегиранд мегиранд. Мегиранд меёранд. Агар худшон биёранш мисол худшон меёранд бо беҳтарин мешавад. Хуб дӯстони меҳрубон, газелошо ҳастанд, мошино тайёранд. ҳозир бо ман худам полни деҳқонӣ мегирам, сиёмка мекунам. Бибинед худтон занг бизанед ба рақамо аз нӯи бобоҷон 88 суҳбат кинед. накш ман ҳам табарамуш. Ина дӯстони азиз нигаҳ кинед. Ина се газел бо як газел дига шуда ҳамун гашта 1 2 3 мошин мераванд ай ҷои худшо ай ҳамун Москва пад Москва ай дарои хунатон биёранд. ай 100-150 килограмм агар зиёд дошта бошӣ чӣ мегӯям бо дастафкаш бепул мешавад дӯстон. аксар худтон медонед ки ду дарои кини ё халадени худ ай 100 мегзара. ина дӯстони меҳрубон тамоми намуди бор тапидагие дар иҷа. тамоми намуди бор ҳастай. метавонед занг бизанед. борое ки мақсад чи ба ҳамон хоҷагитона маҳсулотҳои хоҷагиро дорем ба ҳама иншоалло роя кинед. складо ё дар ами пеши Мандарин, бозори Мандарин тарафи метрои Шолково. ина полнисти ҳозир иншоалло ҳам ман худам сиёмкаш мекунам, ҳам Бобик хан сиёмкаш мекунад. полнисти мепартоем, яъне ки дар миди канал и видеоҳо мебуранд. худо нигаҳдор дӯстон, ҳаракат кинед ки занг бизанед. агар хоҳиш мекунам кадмед ки оиди ҳамин бор занг намезанед, ғам натӣ ки мардумам кор доранд. дар ин хинактани худтон медонед ки чӣ қадар вазмени фуруғ қатор, мошино қатор. аз нӯми бобоҷон 88 суҳбат кинед. чира ки реклама мекунем, ҳаракат мекунем ки аниқ кунем, дақиқ кунем, яки ҳавои сиёка накунем. барое ки ҳозир мардумам уҷа чӣ мегӯям баъзи бародарое ки ҳай мутаассифона панди фиреб мекунанд, борои мардума хайр намедонем ҷазирбод мекунанд ва ёрам сиёҳ накунем. ай боварӣ бумада. ба ҳамон хотир бозори Мандарин биёед худтон бибинед фурӯъшона ҳачо ҳам суҳбат шед рақамҳо дори экрананд. ина бобиҷон дар ин канали ягон чиз гап гӯз баъд дар ин худа сиёмка мекунем. мо ҳозир омадем ҷа хати бародар омадем, мошиноро дидем. иҷа ман якум бор омадам, дидам бениҳоят кори хуб, бениҳоят вай чизое ки ҳаста ҳамин чизо рӯзгорда дар кор мешавад. ва ба ин бародар мо аввал масиҳат кардем ки мабодо мо ба суханмон ҷавоб гуфта натонем. тоҳатаро гуфт ки ман ҳамун кадам ноҳияе мебарам, мисол норак мебарем, ҳамун норакда холӣ мекунем, данғарада босе кулоб, мисол Рашт, Ғарм, гиҷое ки боша мо бурда ҳамун точкада холӣ мекунем. борора метавонем ки боҷа мошиношон будай, газелошон будай, метавонем бигирем пад Москва бигирем биёрем. ҳай бонед дар болои экран вай мекунам, номерошона мемонад, шумо суҳбат мекунед. бениҳоят одамои хуб. барое ки мо ҳамин як кора бояд аниқ дақиқа факту ҳуҷҷати рақамро печат карди гап бизанем ки ягон камбудӣ нешавад. агар камбудӣ шид мабодо камбудӣ шид хая ки ман бобои блогер ҳастам ба бисёр кору вазин мешавад. барои ҳамин фақат ҳамин як дили нияти соф кати ҳамин ва ёрам болош дар ки у пуле намемонд яки аки миллиардер шаванд. ёрам хаям як рӯзгузаронӣ бидай. худо хоҳ иншоалло мо ҳамкорӣ мекунем бо биёен марҳамат мана боротона равон кунед.
саломат бошед дӯстони азиз. Оз бо бия сёмка мекунем, ҳаракат мекунем ки дигар дар болош менависем ки барои борбарии Тоҷикистон рақамошон мебинем. Шумо бидонед ки мо ҳамин чизоро реклама мекунем. Ҳамин бороро реклама мекунем. Худованд нигаҳдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.